ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали Мул Бизнес. имрӯз барои шумоён 15 сар барраҳои хисория барои шумо мана пешниҳод кардосем. агар ки барраҳо барои шумо маъқул бошад, видеоролика то охирша тамошо кунтон, яктаги лайкҳои зер кунтон ба хотири барраҳо дӯстон азиз. баъдан видеоролика поделиса кардамонтон, чтобы ки ёру дӯсто бохабар шаванд, чтобы ки барраҳои нағз дер намонанд дӯстон азиз. агар дар канали мо меҳмон бошед, обязательно подписасиям зер кардамонтон. обши 15 сар 5 таш хушхор барра, 10 та дигараш солуқ барра. ҳамаша хурду хӯрокаш саломатиш зӯр, айни ҳоли ягон хел камбудиш нест барраҳо. ҳамаш пародаш хисори дӯстон азиз, ба хисори тозаш мана. нигоҳ кунтон, ҳамаш як хел стандарт пашти, ҳамаш як хел барраҳо дӯстон азиз. синни солашон иноя аз 3 моҳ саркардагӣ то 5 моҳая дӯстон азиз. ҳамаш барраҳои фасон да хулас калон. барои ояндаш, барои сар додан ба ҳамаш ба шуда мегирад. агар шумо аз территорияи Хуҷанд бошед, агар дастафкаш бесплатни ташкил кардан мешавад. агар шумо тарафҳои Душанбе бошед, агар мана қайд ки тарафҳои Душанбе ҳам ки дастафка мекунад, аз гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастафкаша ташкил мекунад, соҳиби мол албатта. дар поёни экран номери соҳибаш ҳаст, занг зада бемалол муомила карда мегирдон дӯстон азиз. нархи барраҳо гузарем, агар нархи барраҳо ҳар як донаш 1450 сомонӣ оптум фурӯхта мешавад. амани 15 сар ба харидор бошед, агар марамад дӯстон азиз 1450 сомонӣ боз камтон арзон мешавад. муомилаи хушрӯ дорад. хулас калон, занг занетон, барраҳои нағз дер намонтон дӯстон азиз. аксия кардем барои подписчикои худамон дӯстон азиз. марамад.